аз тоҷикистон ватани азиз барои мо ҳамарӯза суолҳо мешавад ки чӣ хел фармоиш диҳем, аз куҷо дастрас кунем ва дастафка дорем. имрӯз дар ин навор барои шумо оддӣ карда мефаҳмонем. вақто ки шумо фармоиш медиҳед, дар махсус пакет анами гуна печонда мешавад, рақамҳои қабулкунанда навишта мешавад ва мо бошем бурда месупорем. Иҷара бозори Луғлино мегӯяд. Мерем назди Бихри Панҷон. Парчами Тоҷикистона дидӣ? Ногуфта намона бачаҳои тоҷики худшон рой мекунанд. Ҳовсаи самолёт. Имрӯз ки борта равон кардем, ҳаго аз шаҳри Душанбе мегирем. Адресҳои Душанберо мегӯем. Тамошо кунед. Иҷа калчавои политехникумай шумо аз кадом самте ки омаден равон мешавед ба самти таксиҳои Шарора. Истгоҳро мебинед, баъд аз истгоҳ дасти рост. Шумо вақте аз кадом самте ки меоед дар калчавой ба ҷониби деҳаи Чортут мегардед ва баъд аз остановка ва таксиҳои Шарора шумо ба ҷониби дасти рост анами чӣ гуна мебинед ба анами склад мегардед ва ростаки 150 метр ҷониби дасти рост ана складе ки шумо мебинед. Бародарон вақте ки омадед, ин бародарон дар хизмат ҳастанд, борои шумо ин мешавад биём я. ҳамаш кодиш хатия. Я масалан чизи шумо интихоб карден, ин номерои шумо навишта мешавад, болошта ва кодша навишта мешавад. Вақте бори шумо ки омад, шумо дар ин бачаҳои оша худофа занг мезананд, меган ки фалони ина номерои телефони дидед? Бортон омад. Дар номеротон занг мезананд, меоед ин кодша нишон метиҳед, иншааллоҳ бортон мегиред. Тантон сиҳат боша, хонатон обод боша. Салом алейкум.